салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарони азиз, дуогӯи он ҳастем ки тансияту хонаобод бошед. мисли ҳарвақта дар навори имрӯза боз якчанд мошинҳоеро пешкашатон мегардонем ва боварӣ дорем ки мошинҳо ба шумо маъқул мешаванд. дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш намекунем. меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, яктаи лайки бесума бизанед ва шахсоне ки дар канал меҳмон ҳастед подписатсия кунед ва зангулаи канала все намонед, то ин ки аз ҳаррӯза наворҳои мо бохабар бошед. бардорони ҷон, навора то охира тамошо кунед. дар охири навор мошинбозори шаҳри душанберо мондагем. боварӣ дорем ки мошинҳои маъқули дили худтона меёбед. мошини якум Opel Astra N, солиш 2006, мотор 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 65 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 439 000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. марҳамат, занг бизанед. мошини дигар Opel Astra G дар кузуфи караван, солиш 1999, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газай, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 42 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 283 000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошина дар рӯи навор партофтагием. марҳамат, касе ки харидорай занг бизана. хоҳиш мекунам бародари азиз, соҳиби мошин қайд кардагие ки беҳуда ради интерес занг назанед. мошини дигар Mercedes Benz, солиш 2002, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газе, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 40 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 270 000 рубл мешавад. хоб мошини дигар Mercedes Benz, солиш 1998, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 58 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 391 000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор партофтагие. бародари азиз, мошини дигар Opel Astra N ёфтем, солиш 2009, мотор 1.9 дизелай бародаро, передача коробкаш автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 55 000 сомони тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 374 000 рубл мешавад. мошини дигар Opel Astra F дар кузуфи хечибег ёфтем, солиш 96, моториш 1.6, сӯзишвориш бензин газай, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб соҳиби мошин қайд кардагие ки мошин наручка, краска, хоб ягон камбудӣ надорад. чашкиёи пеш, ақиб, варид надорад. дӯстои азиз, хулоса ки мошин тайёрад, фақат ҳайкуниш мондагие. хоб айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 36 000 сомон мегӯяд ки ба рубли имрӯза 244 000 рубл мешавад. хоб бародарои азиз, номерои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагием. дӯстони азиз, яктаи лайкҳоро бизанед, ҳози лайкҳоро бизанед, далши мошинбозиро тамошо кунем. бародарои ҷон, хоб дӯстои азиз, Lexus ёфтем, Lexus-ои IS, солиш 2008, мотор 2.5. хоб дӯстои азиз, ҳуҷҷат дора, ҳуҷҷатош 1 солаи. тамошо кунем бародарои азиз. дискҳои заводскои балони 80%. хоб гирд атрофиш як бор чарх мезанем, бо диққат тамошо кунем мошинчаро. мошинча ягон деталаш кор надорад. краскаш навручка без сарапинай. хоб бо диққат тамошо кунем бародарои азиз. ҳолати салонша нишонтон метам. хоб дар рӯи ақиб электропакет, салон кожа бо
чихоли кожаам кашидагӣ буда дӯстои азиз, бо диққат тамошо кунед. мошинча нахадоай мақсад. хоб 4 дар электропакет, регулировка хоб блокировкаи даро, блокировкаи трезо, хоб мультирул, передача коробкаш автоматай, обогрев сидельный, хоб кондиционер ҳама қоидавиай. бо диққат тамошо кунед бародаро. хоб нархша чанд гуфт яка? нархша 100 000 мега ки бо муомила дора. касе ки конкретно харидорай номеро кар зер навурда мемонам. мақсад вариантои алиш ҳаст яка? хоб вариантора мебинем мега мақсад алишида боша ягон мошин мақсад алиш мешава мега яка. хоб номеро рақамо чанд яка? хоб рақамо яка 948 16 16. марамат касе харидора ё ки ягон мошини алиши дошта боша номеро якара зери навурда мемонам, занг бизанем. хоб дӯстои азиз, бо як хачибек гуфтем, солаш 1997, мотор 1.6. 1.6 простой бародарои азиз, бензин, газ ҳардуш кор мекунад. хоб ҳуҷҷат дора 1 сола ҳама қоидавӣ. краска наручка без сарапина бародарои азиз. хоб калпакои простой, дискои простой, хоб балонои 80%. хоб дӯстои азиз, гирда навош як чарх мезанам бародарои азиз. бо диққат тамошо кунед. мошинча беҳади бад тайёр кардагиай, ба тамоми санача. хоб ҳолати салонша нишонтон метавонам дӯстои азиз. дар рақиб ручной салон лата тигр салонай бародаро, чихолои нав задагиай. чихолои 500 задагӣ буда бародарои азиз. тамошо кунед. хоб бародарои азиз, дарои пеш ручной. хоб кондиционерш кор мекунад бародарои азиз, передача коробкаш механикай. хоб пробегаш 133 000 пробег дора бародаро. ҳолати мотор шабор нишонтон метавонам дӯстои азиз тамошо кунед. бо диққат тамошо кунед бародаро. чашкиёш заводской айхачай бародаро варид надора. фартук мордаша тамошо кунед бародаро. вақти мошина мегир ҳар як деталша аҳамият бите. пломба дора, ина пломбаи заводской хичай бародаро азиз. мақсад задагӣ боша, пломба гум мешаванд ё ки наметавонанд. ина ҳамаш айхидаш рад ноиша мега. сентр замок ҳама кор мекунад қоидавӣ. хоб на галагино ҳама кор мекунад 100%. пусидагӣ, задагӣ, рехтагӣ ҳамаш ҷавобиш қатъе. хоб нархша ака чанд мегӯй? нархша 45 000 мега ки бо муомила дора. номеро якар аз зер навурдам мем. хоб ақибша явурд хат дадил мона як чашкои актив ҳамаша нишон метам. ина дӯстои азиз, ина бибинем бо диққат тамошо кунед. чашкиҳо ҳама заводской айхичай бародаро. харид тозаш кам бовар кунед. хоб номеро яка 908 55 89 17. хоб номеро яка зер навурда мемонам, занг бизане. каси харидори аниқай занг бизанад дӯсто ради интерес хоҳиш мекунам занг назанед. хоб дӯстои азиз, матиз ёфтем, солаш 2006, мотораш 08 дӯстои азиз, автоматай, 1 сола ҳуҷҷат дора. мошинча состояниш хубай, наличка краска без сарапина бародарои азиз. хоб диска балонои заводской балонои 80%. ози як бор гирдаш чарх мезанем, бо диққат тамошо кунем дӯстои азиз. хоб ҳолати салонша бародаро нишонтон метамозӣ. хоб дарои ақиб ручной. хоб салон кожа. хоб бо диққат бародарои азиз тамошо кунед. дарои пеш электропакет. хоб коробка автомат. хоб кондиционер кор мекунад. кондиционер кор мекунад. яхай мега бародарои азиз. хоб нархша чанд гуфт яка? 45 000 мега бо муомила дора.
номеро кара зери наворда мемонам бародари азиз. Мақсад каси конкрет да харидорай маромат занг занен. ҳолати мотор шабор яъни шон толматам дӯстои азиз. Ина ҳолати моторшон. Гази евро 4 дошта бародари азиз, газ бензинай. Хоб расход чанд қадар ака? 5 литр бензин ака 100 км да 5 литр бензин хат мерава бародари. бовар кунен гарини кам расход ё нами. хоб нарша 45000 мега по муомила дора. номеро кара зери наворда мемонам. каси харидори конкрет да занг бизана. масад беҳуда бародаро ради интерес занг назанен. фақат харидоро занг бизана. номеро кара 918 41 74 74. хоб бародари азиз, BMW уфтем BMW тройка солиш 2000 мотор 1.8 ҳуҷҷат дора бародари азиз. дискои заводской балной 80%, навчка краска без харапина бародаро, ҳамаш қойдавияй. хоб мошина атрофишда чарх мезанам, тамошо кунем бародари азиз. хоб хоб ҳолати салонша нишонтон метам бародари азиз. хоб дарои ақибаш ручной, салон латай бародари азиз. тамошо кунед. кондисионер дора ка? кор мекунад кондисионер? хоб дарои пеш электропакетай бародаро, блокировкаи даро. хоб коробкаш передача, коробкаш механикай, хоб монитор ҳама қойдавия бародари азиз. я бор ҳолати моторша мебинем. хоб ҳолати моторша бародаро нишон метавонам шумода. ина дӯстои азиз, бо диққат тамошо кунед. нарша чанд мега ка? нарша 47000 мега ки бо муомила дора. номеро кара зери наворда мемонам. каси харидори конкретнай занг занед дӯстои азиз. номеро ка 883 00 63 33. хоб дӯстои азиз, Astra G Caravan ёфтем солиш 2003. моторш 1.6 инжектор. ҳуҷҷат дора ка? ҳуҷҷат дора? хоб ҳуҷҷат дора бародари азиз. краска навчка без сарапина бародаро. балной 80%, дискои простой. хоб тамошо кунед дӯстои азиз. бо диққат тамошо кунед мошинчара. хоб ҳолати ақибша бародаро тамошо кунед. бо диққат. хоб салонша я бор нишон метавонам дӯстои азиз тамошо кунед. хоб дарои ақиб ручной, салон лата, клёнка печкадагӣ ама қойдавӣ. кондисионер дора бародарои азиз. бо диққат тамошо кунед. дарои пеш электропакет, регулировка боковой, передача коробкаш механик, такрорам шава кондисионер дора ама қойдавӣ. хоб пробег 166000 пробег шай бародари азиз. нақша чанд гуфти ака? нақша 65000 мега ки бо муомила дора ака? бо муомила дора. номеро ака зери наворда мемонам. каси харидори аниқай занг занем дӯстои азиз. фақат беҳуда занг назанем дӯстои азиз. номеро чанд ака? 937 575 575.